Салому дуруд ба мардуми шарифи тоҷик. Ана ин мол бе одам мегардад амиҷа. Нигоҳ кунед. Ягон чӯпон нест инҷа. Бегоҳ бармегарданд, хонаҳои соҳибошон мераванд. Вале ғамнияти Раҳмонови палиди модар ба хато молу ҳоли Бадахшониёро медузад ва аз они худ мекунад. шумо ҳамаи шарманда кардетон. шумо душманои миллати тоҷик. худо лаънататон кунад, шумо гадозодаҳои нодидаи нохӯрдая. диден ягон одам нест инҷа. Ба ҳамин молу ҳол ҳайдаб гаштааст. ҳамин дузд ки омаден, дузд меравен. гурусна ки буден, гурусна меравен. Гадозода ки буден, гадозода меравен. ба ҳамин хотир мардуми тоҷик бояд бедор шаванд. бояд мо интиҳодаи авбоши гадозодӣ нодидаи нохӯрдая сарнагун созем. сарзамини тоҷикистонро аз дуздиву ғаррию ҳаромию касофатию наҷасӣ раҳо кунем. бедор шаветон. ана як чӯпон ман намебинам. анамиҷаба ҳамин моло ҳайдаб гаштем. вале агар шаҳрванди тоҷикистон рафта молу ҳоли Бадахшониё медузид, ман мегӯдам хай кор надорад, майлаш бекор мондааст, яъне фарзанду занаша хӯронда наметавонад, рафтааст молу ҳоли ҳамватанаша дузидааст. вале амният, субҳаналлоҳ, амният бояд мардумро ҳифз кунад, ҳимоят кунад. мераванд дар шаб молу ҳоли Бадахшониё медузданд, дар даст меафтанд, боз ношармида сурх намешаванду зиндагӣ мекунанд. худо лаънатат кунад имом худ, ту ки шарманда, мурданат беҳ аст. бори дигар такрор мекунам, ту бояд бо резинги изори азизамо худатро ба дор овезӣ, ки дар тӯли 34-35 сол ҳатто ғамниятатро сер карда натавонистӣ. мардумат як тараф истад. ассалому алайкум. сарбаланд бошен мардуми шарифи тоҷик.